Ассалому алейкум, духтарои азиз. Умедворам ҳамаи шумо тансиҳат ҳастед. Бори дигар хушомадед ба канали ман. Ман бениҳоят хурсанд ҳастам аз комментариҳои шумоҳо. Хорошо, сейчас я дам. Усмон бо ман ба ёрдам чи имрӯз, кай ки ман ҳамин хамира сар карам, ин фақат сари хамиранда. Мана инҷа анда номаш чӣ карам? Имрӯз ужин ба фатири пиёздор тайёр кунам гуфтам. Хамир кардам, 2 зувола шуд. Хамираш обычно ҳамтун чихе ҳамин нон ба мекунем ҳамихе тайёр кардам. Пиёз, боз инҷа ҳозир камтар каути ҳамроҳ мекунам. Намак ҳамроҳ мекунам духтаро. Хостам имрӯз фатири пиёздор тайёр кунам. Кай боз аст ки тайёр накардам. умедворам видео барои шумо маъқул мешавад. Духтаро фаромӯш накунед подписаться кардан, мондани лайк ва комментариҳо нависдана. Манҷа Усмон аллакай чизои дар кори ёфта омад худаш. Усмон? Ты что делаешь? Анна. Что? Папи? Папа, Ты что готовишь? Мамита. Мама. Ана михей духтаро, кай ки ман хамира сар карам, ман ба ёрдам чи ҳаст. Ман ҳеҷ вақт ғамгин намешам ки ин мананда духтарам нест. Гуфтам ин бачаҳо ман ба ёрдам. Дидасед Аҳмито ба ёрдам мекунад. Хай худованд насиб гардонад калон шавадам амихе дастёрам мешада. Усмон? Ту ман ба дастёр мешӣ? Мамита, мама. А? Вот. Мамита, мама. Ага. Раскатай тесто. Тесто раскатай. Мама. Ана, дидед? духтаро хостам боз як намуди печени кардана рецептиша ба шумо нишон диҳам. Имрӯз ужин ба ҳамин нони фатир мекунам ва барои бачаҳо печени мепазам. Барои чунки авқот иққадарам номаш чизе не. Имрӯз диломон накиштоз авқот хӯрдан. Барои ҳамин ҳамихе чизои номаш чӣ мекунам. Тез тайёр мешудагӣ мекунам. Барои ин печени мо ба мо дар кор мешад 1 стакон кефир, 1 стакан шакар, 200 грамм маргарин ё ки сливочное масло бошадам мешад, 3 дона тухм, разрыхитель, орд барои мо дар кор духтаро. Як печени бениҳоят бомазза тайёр мешавад. Бачаҳо ва маъқул фақат ҳамихе тайёр мекунам. Боз инҷа духтаро эътибор надиҳед. Инҷаҳо ва ман ҳозир аз кор омадам. ҳоли ин қадар ҳама ҷои ғундуштан ба успед карагим не. Чӣ хеле ки медонед аз кор мебиёям, тез амин тайёр карданба ужин тайёр карданба медаром. Инҷа ман номашчи ва маҳсулотҳои халадес ба ҷойшон досиям. Инҷа як почаки гов аст бо ҳамон маҳсулотҳое ки барои халадес тайёр лозим аст. ҳамон чизҳои ҷойшон досиям духтаро. ҳатман барои шумо боз тарзи тайёр карданаша нишон медиҳам. оли инҷо шад боз инҷа ва ман каути ҳамроҳ мекунам, сабзавот ҳамроҳ мекунам, бояд чеснок ҳамроҳ кардан дар кор. Хеле бомазза мешавад духтаро. анамин хел имшаба ужини мо хостам ки барои шумо нишон диҳам. можед барои шумоҳоям ягон идея мешавад духтаро. ҳатман дар комментариҳо нависед кадом хӯришҳо, кадом хӯрокҳои бомазза шумо тарзи тайёр карданаша медонед, нависед. бовар кунед, рости гап ҳамин вақте ки аз кор мебиём ҳамин фикри барои шаб ба чизе тайёр кардан ин як проблема ким агар ҳамин номаш чӣ бошад агар ба фикрам ҳама занҳои тоҷик ҳар шаб тайёр мекунанд, на балки ҳар шаб, саҳар, абед ҳамин як фикри чизе кунам гуфта ҳамин
барои занҳо як проблема. Духтаро дар комментария ҳатман ягон хе рецептоя нависед, ки барои ман ҳам ягон идея шавад, бо мин идеяҳои шумоям тайёр кунам. Якой ман сар мекунам нона пухта, нона рост када духовка ва монданба. Баъд боз апаи номаш чӣ мешам печение тайёр кард. Гифта уже раскатать када с теста. Ана михей духтаро. Скажи всем привет. Скажи всем привет. Покажи свои лайков. Скажи, поставьте лайки. Да, вот так, молодец. усмона забонаш акун буромдоз номаш чи қадар гапоша вали ҳама намефаҳмад, не ки мо мехонанда мефаҳмем чизе гуфта сидоша. Духтаро анавай бинед оина шӯлаи номаш чизе лампа. Бениҳоят лампа удобна, кор фармудосиям. Анамихе тавсия метиҳам, агар лампа мегирифтагӣ шавед духтаро, анамихе лампаи калон шавед. Бисёр дар комментариҳо нависидам, ки чанд сум ба гирифтед. Дар бозори Садовод 5500 гуфтан, 4000 ба расо 4000 ба додан анами лампая. Ин пеш ман номаш чизе гирифта будам. Штатифи бо якта майдамай без лампа ва иқадар нағз не духтаро, агар мегирифтагӣ бошед якбора михе калони лампадор шагиред. духтаро, хеле ки мебинед ман ҷози хамири печение тайёр кардам. Барои ин об ҳамроҳ намекунем духтаро. Печение гуфтам, усмон печение гуфта. Озри пиш кунем охе. Хорошо. Ман ҷа хамири номашчия кардам. Такира кара холодильник ба мондам. Қариб 20 минут боин. Озри ина рост мекунаму инаша бо холодильник ба мемонам то ина. духтаро, мананда ман хе 4 намуди фигура май барои печениҳои реза кардан. Инҳо ҳар хе размер кати, хе майда, калон, средний, амехе звёздочка, бо мана инҷа сердичка. Инам чанд намудаш аст, размераш кати. Ман инҷа бо цветочек. Боз мани хе кругли. Дар хамираша борик тунук кардан дар кор не, чунки печение сахт мепазад. Барои ҳамин сали ғавстар мегирем хамираш. ҳамихе шакл ба мебурем, ҳамихе фигураш кати духтаро. Агар шумоҳо ҳамихе номаш чизе барои ягон печение пухтан, агар ҳамихе фигураҳо вибират кунедон, агар мехардагӣ бошидон духтаро, ҳатман ҳамихе нижвекша харитон, ин ки бурданаш бениҳоят удобна. Мананда бо пластмассаш буд, вай ки бурданаш расо қаҳинд. Ман партофтаму боз манихе нижвекша гифтам, чунки ин остре бениҳоят тез нағз мебурад. дӯстони азиз, дугонаҳои меҳрубон, чӣ хеле ки дида истодед, фатирои ман тайёр шуд.
печениҳои пухташуда ман. ин буд як лаҳзаи умри ман дар пеши чашми шумоён бигзашт духтаро. ман фикр мекунам ҳамаи занҳои тоҷик ҳамин хел ҳастанд. ҳар рӯз тайёр мекунанд барои оилаи худ, барои кӯдакони худ тайёр мекунанд духтаро. ҳатман аз ҳамин рецептҳо истифода баред. бениҳоят номаш чи печениҳои нағз мулоим. фатирамам бениҳоят нағз шудагӣ духтаро. мо аллакай хӯрдем. мешканам ана бинед дароношам анамихе пиёздори нағз шуд духтаро. хеле бомазза. ҳатман дар хонаҳотон тайёр кунед духтаро. ман умедворам ки ба ҳамаи шумоён ин видеои ман писанд мебиёяд. подписатсия кардан, мондани лайк ва ҳатман комментария навистанро фаромӯш накунед духтаро. ман аз ҳамаи шумо миннатдорам. ана духтаро, ман ҳозир дар ин ҷо бо шумо хайру хуш мекунам. нимо ҳозир соат уже 12 шудааст. ман уже бачаҳои дилаша сер карда хоб равондам. ҳозир акун боз ман ин ҷо чӣ хеле ки дида истодед, камтар посуда дорам. посуда мешӯем духтаро. боз мана ин ҷанда номаш чӣ хеле ки гуфтам ман шумова холодец тайёр каросиям. инҷа ини ман ҳоли ҷӯш дост. ин бояд 4-5 соат ҷӯшиданаш дар кор духтаро. ҳозир ман худам ба якта кофе мондам. кофе дам мекунам бевақт бошадам, чунки духтаро пага ман ба выходной ҳатман ин печениҳо ки кофея мехӯрам. номаш чӣ мекунем? камтар кино мебинам ягон хел. вақтама чоқ мегузонам духтаро. хайр, дар паноҳи худованд ҳама вақт сарбаланд бошед. ҳатман духтаро нагуфта намонам, фаромӯш кардам қариб. рецепти холодеса дар видеои оянда ҳатман тамошо кунед.